дар бачаҳо ҷонум илтимос, ман рӯзи 23 гап задам, гирья кард, ӯ Аюбҷон қати гап зада буд. Ай ҳамин рӯзи 24 бачаи ман бедаракай. дар бачаҳо ҷонум ҳамун ҷои ховша бубинен. худо баракату барортон бута, қапидагиен чел маҳкамай намедонам бачаҷон. ман дар ҳамин ҷа сӯхтаву пухта истодам. кабири илоҳи дили ҷигарро дар бигира, дили ҷигари модаро ҷигарат сӯхта куна парвардигор. фарзанди ман ай рӯзи 24 бедаракай. ман на хат хабарша мефаҳмам, на овозша. бибинед ки гирияи як модар барои кабирии паданалат, барои муҳаммадиқболи кунте, барои беҳрӯзи даюс, барои гурӯҳи 24 ки гирияи як модар, нолаи як модарро бибинед ки ин қадар зораву нола мекунад, ҳатто фарзандша намедонад дар куҷоай. вақте ки ба гурӯҳи худшон, яъне ки ба гурӯҳи террористӣ, экстремизӣ мақсад шомилш кардан, нигоҳ кунед ки проблема дора, намед ҳеҷ кур айдасон ҳеҷ кор намебиёяд. шумо ҷавонони муҳтарам, ай хулоса бубаред ки